олмон яке аз кишварҳои аврупоӣ мебошад ки беш аз 30 сол боз бо тоҷикистон ҳамкориҳои дипломатӣ дорад. дар тӯли ин солҳо миёни ду кишвар даҳҳо санади ҳамкорӣ ба имзо расидааст. чунин ҳамкориҳо дар кадом сатҳ қарор доранд ва дурнамои он чӣ гуна хоҳад буд? посухи ин ва дигар пурсишҳоро аз йорг шуграф, ҷаноби сафири олмон дар тоҷикистон мепурсем. хушомадед ҷаноби сафир ва студияи радиои озодӣ дар душанбе. саволи накустини мо ин аст ки феълан сатҳи ҳамкориҳоро миёни тоҷикистон ва олмон чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва он бештар ба кадом самт ҳаракат дорад? Ja, vielen Dank, dass ich hier bei Ihnen im Studio sein darf. ташаккур ки моро ба студиятон даъват кардед. тоҷикистону олмон дӯстони қадимиянд ва ҳамдӯстии фарҳангии мо решаи дуру дароз дорад. мо соли 1992 аввалин кишвари аврупоӣ будем ки бо кишвари ҷавони шумо муносибатро барқарор намуда будем. агар ба минтақаҳои кишваратон сафар кунед, хоҳед дид ки дар ҷойҳои бисёре ташкилотҳои ГИЗ ва КФW олмон ва дигар институтҳо саҳми худро гузоштаанд дар самтҳои хоҷагидорӣ, энергетика, тиб ва ғайраҳо. ман фикр мекунам мо ин ҷо саҳми хуб гузоштаем. ҳоло акнун самти ҳамкории мо равона карда шудааст ба ҳамкориҳои минтақавӣ бо назардошти чолишҳои охир ба монанди тағйирёбии иқлим ва чолишҳои дигар. дар самти сиёсат мо шарикони хуб ҳастем. мо дар сиёсати хориҷии тоҷикистонро ҳамчун шарики хуби худ дар Созмони Милали Муттаҳид махсусан қадр мекунем. мо ҳамин чанде пеш бо ташаббуси Олмон ва Намибия аҳдномаи наве дар бораи оянда қабул намудем ки Тоҷикистон ва раиси ҷумҳури шумо ҷаноби Эмомалӣ Раҳмон мусоидати бузург намуданд, то дар ҳамаи самтҳо ҳамкорӣ карда тавонем. навгонии дигар ин аст ки Олмон як сол пеш ба кишварҳои Осиёи марказӣ ҳамкории минтақавиро шурӯъ намуд. ин маънои онро дорад ки мо таваҷҷӯҳи махсус ба минтақа ва кишвари шумо дорем. Das zeigt, dass wir ein sehr großes Interesse an der Region und auch an Ihrem Land haben. Ташаккур. ҷаноби сафир, шумо ки аз рушди ҳамкориҳо ва таваҷҷӯҳи Олмон ба ҳамкориҳои Тоҷикистон суҳбат кардед, мехостам пурсам ки дар солҳои аввали истиқлолияти Тоҷикистон талошҳои Олмон дар масъалаи ҳамкорӣ ва сармоягузорӣ бисёр садо медод, аммо дар солҳои ахир чунин нест. Чунин бардошт то куҷо дуруст аст? Sie sprechen eigentlich zwei Themenfelder an. Das eine ist die Entwicklungszusammenarbeit und das andere шумо аз ду мавзӯъ суҳбат мекунед. аввалин ҳамкориҳо дар соҳаи рушд ва дигар фаъолиятҳои саноатӣ мебошанд. дар самти ҳамкориҳо барои рушд ин гуна аст ки мо 20 соли ахир ин ҷо сармоягузории назаррас кардем. танҳо ба воситаи вазорати федералии ҳамкории иқтисодӣ ва рушд 400 миллион евро ва дигар самтҳо ба воситаи Бонки ҷаҳонӣ сармоягузориро ба роҳ монда будем. айни ҳол тамаркуз бештар ба ҳамкориҳои минтақавӣ равона гардидааст. мо форуми сабзи Осиёи марказиро бо 250 миллион евро ва дигар проҷаҳое ки ба нақша гирифтаем сарпарастии мо идома хоҳад кард. дар масъалаи ҳамкориҳои саноатӣ ва сармоягузории олмонӣ ҳамеша чолиш доштем ки масофаи кишварҳои мо аз ҳамдигар хеле дуранд. зерсохторҳо бояд ҷавобгӯ бошанд. имконият ва шароити кор низ бояд хуб ва ҷавобгӯ бошад. аммо таваҷҷӯҳи сармоягузорони олмонӣ ба Тоҷикистон ҳамеша вуҷуд дорад. 2 ҳафта пеш дар вохӯрии сарони кишварҳои Осиёи марказӣ ва Олмон дар Остона сармоягузорон ва соҳибкорони тоҷик бо ҳамкорони олмонии худ вохӯрда буданд ва дар кадом самт сармоягузориро суҳбат карда буданд. таваҷҷӯҳи хосаи мо ба соҳаи кӯҳканӣ, маъдан ва сохтани зерсохторҳо равона карда шудааст ва ба содироти маҳсулотҳо мо ҳамеша таваҷҷӯҳ дорем. масалан соли гузашта барои сохтмони ниргоҳи себзор боз 10 миллион евро, барои тарҳи бузурги ташкилоти ГИЗ боз 20 миллион доллар ҷудо гардид. дар ҳаҷми 60 миллион евро ду тарҳи минтақавии дигар дорем, яъне ҳамкории мо давом хоҳад кард. ва соли оянда дар Тоҷикистон ҳам дафтари ҳамкориҳои минтақавии ГИЗ кушода хоҳад шуд. гардиши савдо дар ҳаҷми қонеъкунанда набошад ҳам соли гузашта аз 60 миллион евро ба 80 миллион евро расид ва 30% боло рафт. мо аз кишвари шумо ба Олмон кам воридот дорем. инҳо асосан маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ ҳастанд, аммо Тоҷикистон аз Олмон ба ҳаҷми хеле зиёд ворид мекунад. дар кадом соҳаҳо марбут будани ин маҳсулотҳоро ман ҳоло гуфта наметавонам. гардиши савдо байни кишварҳои мо ба таври мусбӣ рушд меёбад. агар мавзӯъ пиромони сармоягузорӣ дар кишвари шумо биравад, пас бояд гуфт ки ин тасмимгирии шахсии соҳибкорони олмонӣ аст. дар ин масъала зерсохторҳои кишвар ва дигар чизҳо ба назар гирифта мешаванд.
ҳоло як системаи олмонӣ ва аврупоие мавҷуд аст ки агар ширкатҳои олмонӣ маҳсулоте аз кишварҳои дигар ворид кардан хоҳанд бояд собит bisозанд ки шароити корӣ ба талабот ҷавобгӯ аст. Он ҷо масъалаҳои ҳокимияти қонунӣ, ҳуқуқи инсон ба назар гирифта мешавад. як суоли дигар мехостам пурсам ки ҷанги Русия дар Украина оё ба равобит миёни Тоҷикистону Олмон таъсир дошт? Агар дошта бошад чӣ гуна? ин як саволи бисёр печида аст, зеро ман фикр мекунам ҳамлаи ноодилонаи Русия ба як кишвари соҳибистиқлол таъсир ба тамоми низоми ҷаҳон дорад ки олмон ҳам ин таъсирро ҳис мекунанд. ман фикр намекунам ки ин барои Тоҷикистон ҳам марбут бошад. ман фикр мекунам ки мо инҷо бетаъхир фаъол боқӣ хоҳем монд. аз нигоҳи сиёсӣ низ равобити мо беҳтар шудааст. масалан агар шумо ба хабарнома аз натиҷаҳои вохӯрии кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон дар Остоноро ки он ҷо раисҷумҳури Тоҷикистон низ ширкат доштанд бихонед, тавзеҳоте пайдо хоҳед кард ки мо ҳама садри аъзами Олмон ва Осиёи Марказӣ аз ягонагии оинномаи Созмони Милал ҷонибдорӣ менамоем ки соҳибихтиёрии кишварҳо аз ҷониби кишварҳои пурқудрат риоят бигардад. Von daher hat es unsere Beziehungen tendenziell eher gestärkt. бале, ҷаноби сафир, бо назардошти бад шудани вазъи муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ дар Русия, кишварҳои Аврупо ба қабули муҳоҷирон омодагӣ медиданд ва бархе аз кишварҳо баъзан барномаҳои роҳандозӣ карданд. Мехостам пурсам ки Олмон дар ин замина барои муҳоҷирони тоҷик чӣ пешниҳоде ё чӣ барномаҳое дорад барои қабули корҷиёни тоҷик? Ich bin Ihnen sehr dankbar für diese Frage, weil ich da eine ман барои ин савол ба шумо сипосгузорӣ мекунам, зеро ки ман ин ҷо ҳамчун дипломат шахси масъуле мебошам ки ин гуна паёмҳоро расонаӣ кунам. масъала ин гуна аст ки ҳукумати федералии Олмон ҳамчун кишвари муҳоҷирпазир чанд соли охир қонунҳое баровард ва онҳо аз тарафи парлумон пазируфта шуданд ки муҳоҷирати қувваи кориро бо назардошти шароити тараққиёти демократӣ сабуктар гардонад. аз соли гузашта сар карда барои ба Олмон рафтани имкониятҳои соддаи рӯи кор омаданд ки муҳоҷирони корие ки забони англисӣ ва олмониро медонанд ва шартномаи кор дар Олмонро доранд метавонанд ба Олмон сафар намоянд. шуруъ аз тобистони имсол корти имконият пайдо шуд ки тоҷикони таҳсилдидае ки ҳатто дар Олмон ҷои кор надошта бошанд, аммо ба меъёрҳои лозима ҷавобгӯ бошанд, метавонанд ба воситаи ин корт аввал ба Олмон бираванд ва сипас барои худ дар он ҷо шуғле пайдо намоянд. ногуфта намонад ки акнун дар моҳ пас аз 5 соли иқомат онҳо метавонанд соҳиби шаҳрвандӣ гарданд. бурдани оилаҳои худ низ барояшон осонтар шудааст. Олмон шахсони соҳибихтисосро ҳамеша мунтазир аст. Herzlich willkommen. Ush omadet. ҷаноби сафир, амин барномае ки ишора кардед, барномаи шонс, корти шонс, чӣ талаботҳо дорад? Масалан агар ҷавонони Тоҷикистон аз ин тариқ хоҳанд ки ба Олмон сафар кунанд, чӣ талаботҳо аст, чӣ низомнома дорад, бояд ки чӣ кор кунад? Як каме шарҳ медодед. Sinn und Zweck dieser Karte und Vorbild sind Einwanderungsländer wie мақсади ин кор мисли Австралия ва Зеландияи нав аз он иборат аст ки ҷои кори қаблан аниқ ва муайян буданаш шарт нест, балки аввал онҳоеро ки ба талаботи бозори кор ва ҷамъияти Олмон ва меъёрҳои муайяншуда ҷавобгӯ ҳастанд, ба монанди донистани забон, дониши касбӣ, вазъи оилавӣ ва ғайраҳо интихоб мегарданд ва пас аз ба талаботҳои гуногун ҷавобгӯ будан метавонанд соҳиби чунин кор гарданд. ман ба онҳое ки ин мавзӯъ барояшон ҷолиб аст тавсия медиҳам ки дар интернет дар сомонаи ҳукумати федералӣ ки ҳатто ба забони русӣ ҳам низ ҳаст маълумот бигиранд. агар ин меъёрҳо онҳоро қаноатманд созанд, метавонанд аз сафорати мо раводиди худро ба даст оранд. хоб дар ин замина ҷаноби сафир як суоли дигар доштем ки бештари шаҳрвандони Тоҷикистон шикоят мекунанд ки дарёфти визаи сафар ба Олмон мушкил шудааст. Мехоҳанд донанд ки сабаби ин чӣ бошад? Das ist mir bekannt. Das Problem ist, glaube ich, auch, Sie hören
ин суол барои ман шинос аст. Мушкил ин ҷост, ки шумо танҳо шикояти онҳоеро шунидаед, ки виза нагирифтаанд. Аксарияти онҳое, ки виза мегиранд, чизе намегӯянду ором сафар мекунанд. Аз рӯи қоида баъзе аризаҳо барои визаро бояд рад намоем, зеро аз рӯи қонуни Шенген ва қоидаҳои Олмон кор мекунем, ки ҳуҷҷатҳоро мушкилофона бисанҷем ва ба онҳое, ки бо шартнома ва ё гувоҳномаи забони нодуруст ариза пешниҳод мекунанд, бояд раддия бидиҳем. Аммо дар асл мо соли гузашта зиёда аз 4000 виза додем, ки нисбат ба соли пешин бештар буд. Aber entgegen dem Eindruck haben wir im letzten Jahr mit über 4000 Visa mehr Visa ausgestellt als in jedem Jahr zuvor. маълум аст ки дар маҷмӯъ чӣ қадар шаҳрвандони тоҷикистон дар қаламрави олмон кори зиндагӣ мекунанд ва аз инҳо оё маълум аст ки чӣ шуморе ҳамчун паноҳҷӯ ҳамчун паноҳҷӯи сиёсӣ паноҳандаи сиёсӣ дар ин кишвар гирифтанд? Also ich kenne die Zahl, dass weit über 30 ман медонам, ки зиёда аз 30,000 тоҷикон дар Олмон истиқомат доранд, аммо шумораи онҳое, ки паноҳҷӯ ҳастанд, намедонам ва ин сиёсати ҳукумати федералӣ ҳам ҳаст, ки ин шумораро расонаӣ насозад. Diese Zahlen nach außen bekannt zu geben, weil wir diese Menschen auch schützen. Ташаккур. ҷаноби сафир, оё ҳузури мухолифини ҳукумати Тоҷикистон дар қаламрави Олмон ба ҳамкориҳо миёни Тоҷикистону Олмон таъсире дошта ва дорад? Es ist ja so, dass in den Medien der falsche Eindruck erweckt wird, als ob масъала ин гуна аст, ки дар расонаҳо ин чиз ҳамеша нодуруст инъикос меёбад, ки гӯё дар Олмон танҳо мухолифин ба сар мебаранд. Дар Олмон табибон, коргарон, санъаткорон ва онҳое, ки низ худро мухолиф метарошиданд ва маҳз онҳо дар ҷомеа дар мадди назаранд, зеро онҳо озодии баён ва ҳуқуқҳои инсонро дар Олмон истифода мекунанд. ҳам барои ҳукумати федералӣ ва ҳам ҳукумати Тоҷикистон одамоне, ки дар давлати якдигар умр ба сар мебаранд, боигарие ҳастанд, ки барои таҳкурсии муносибатҳои дуҷониба осебе намерасонанд. im jeweils anderen Land sind, ein großer Schatz sind und das Fundament der bilateralen Beziehungen, die dadurch nicht beschädigt werden. вале оё ҳузури мухолифони ҳукумат дар қаламрави Олмон масалан ба рушди ҳамкориҳо метавонад таъсир гузорад, бо назардошти он ки гоҳе мебинем аз ҷониби Олмон ё дигар кишварҳои аврупоӣ баъзе мухолифини ҳукумат ё фаъолони сиёсӣ истирдод мешаванд. бо таваҷҷӯҳ ба ин ман мехостам пурсам, ки оё ҳузури онҳо дар Олмон ягон таъсире дорад ба рушди ҳамкориҳо? Es ist so, dass ман метавонам танҳо назари ҷониби Олмонро дар ин замина баён намоям. Дар Олмон ин гуна аст: онҳое, ки меъёри паноҳанда ва ё гурезагиро доранд, баъзан ихроҷ карда мешаванд. ҳамкории мо бо мақомоти Тоҷикистон дар замина вуҷуд дорад, ки онҳое, ки даст ба ҷиноятҳои вазнин мисли куштор, терроризм ва ғайра мезананд ва бар асоси қонунҳои Олмон маҳкум мегарданд, бозпас фиристода ба мақомоти дахлдор супорида мешавад. аммо чунин амал зери назари Конвенсияи ҳуқуқи инсони Иттиҳодияи Аврупо сурат мегирад. дигар мо ба Тоҷикистон дар масъалаи мубориза бо терроризм ҳамкорӣ дорем. инчунин дар ин замина лоиҳаи хубе, ки ташкилоти ГИЗ онро роҳандозӣ мекунад, ки барои монеаи экстремизм шудани одамон дар ин ҷо мебошад. мо бо ҳукумати Тоҷикистон ҳамкории хуб дорем. Also wir arbeiten gut mit der tadschikischen Regierung zusammen und beide Seiten haben Augenmaß. дуруст, вале солҳои ахир ба назар чунин мерасад, ки Олмон ва дигар кишварҳои аврупо фаъолони сиёсӣ ва дигар мухолифони ҳукумати Тоҷикистонро ба осонӣ истирдод ё ихроҷ мекунанд аз қаламрави худ. ҷаноби сафир, ба назари шумо оё ин хилофи ҳифзи ҳуқуқи инсон нест? агар чунин аст, пас шумо бояд ба ман мисоле биёваред. ман ба савол аллакай ҷавоб додам, ки ҳукумати федералӣ ҳеҷ шахсонеро, ки воқеан статуси гуреза ва ё паноҳҷӯро доранд, онҳоро истирдод намекунанд. ин ҳамеша чунин буд ва боқӣ хоҳад монд. хоб, саволи дигар ин аст, ки ҷаноби сафир, солҳои охир Олмон ва дигар кишварҳои Иттиҳоди Аврупо дар масъалаи ҳимояи ҳуқуқи инсон, дар масъалаи ҳимояи ҳуқуқи хабарнигорон изҳоротҳо пахш мекарданд ва дар ин дар солҳои аввал буд, вале дар ин чанд соли ахир чунин ба назар намерасад. мехостам пурсам, ки сабаб дар чӣ бошад дар худи Тоҷикистон?
Ich bin seit einem Jahr hier. ман як сол боз дар ин ҷо ҳастам ва аниқ гуфтан наметавонам ки дар гузашта чӣ гуна буд. ҳоло ин гуна аст ки ҳукумати федералӣ масъалаи ҳуқуқи инсонро дар мадди аввал мегузорад. вазорате ки ман он ҷо омадам роҳбарияташро вазир аз ҳизби сабз ба уҳда дорад ва мо сафирон ҳамаи кӯшишамонро ба харҷ медиҳем ки дар ҳама ҷои дунё масъалаи ҳуқуқи инсон беҳтар гардад. Jeweils sehen, wie man damit umgeht. ҷаноби сафир, дар робита ба ҳамин масъала як чизи дигар мехостам пурсам ки баъзе шаҳрвандони тоҷикистон ки масалан дар олмон ҳастанд, масалан дар тоҷикистон онҳо бо гуноҳи терроризм ё ифротгароӣ муттаҳам шуданд, яъне нисбаташон парванда боз шудааст. бо назардошти ин мехостам пурсам ки оё дидгоҳҳои шумо, дидгоҳҳои ҷониби олмон бо тоҷикистон дар шинохти терроризм ва мубориза ба он тафовуте дорад? In Deutschland ist ein Terrorist. дар олмон террорист нафаре ҳаст ки бо қонунҳои мустақил оид ба терроризм ҳукми терроризмро мегирад. баъзе тоҷиконе буданд ки воқеан дар олмон ва утриш ба чунин амалҳо даст заданд ва инҳо воқеан террорист ҳастанд, аммо дигарон ба онҳо шомил намешаванд. ин ки ҳукумати тоҷикистон онҳоро чӣ меномад, бояд шумо ин ҷо бо ҳукумати тоҷикистон баҳс кунед. Und wie die tadschikische Regierung das definiert, müssten Sie mit der Regierung hier diskutieren. ташаккури зиёд. созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи инсон аз садри аъзами олмон хоста буданд ки масъалаи ҳуқуқи инсонро дар дидор бо сарони осиёи марказӣ баррасӣ кунад, вале зоҳиран чунин нашуд. мехостам пурсам ки чаро? Offensichtlich wissen Sie mehr als ich, soweit ich зоҳиран шумо ин масъаларо аз ман хубтар медонед. то ҷое ки ман мебинам, он суҳбатҳое ки аз се қисм иборат буданд, дар шароити пушти дарҳои баста сурат гирифт ки ҳам созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи инсон ва ҳам ман он ҷо набудем. гуфта наметавонем ки он ҷо чиҳо гуфта шуд. аммо дар хабарномаи ин мулоқоти сарони кишварҳои осиёи марказӣ ва садри аъзами олмон дидан мумкин аст дар бораи ҳуқуқҳои умумии инсон суҳбат шудааст. ин як элементе аз он вохӯрии стратегӣ буд ки васеъ рушд хоҳад кард. Partnerschaft, die sich immer weiterentwickeln wird. дурнамои ҳамкориҳоро чӣ гуна дидан мехоҳед, ҷаноби сафир? Ich denke, wir sind beide eingebettet. моҳи ноябр мо ташрифи як ҳайати воломақомро аз олмон интизорем. он ҷо мо суҳбатҳо атрофи масоили сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ хоҳем дошт. зеро ман ин ҷо ба ҳукумат дар гуфтугӯ ҳастам ва сафири шумо дар Берлин ҳамкории бисёр хубе бо мақомоти олмон дорад. мо бо ҳамдигар дар бисёр самтҳо табодули хуб ва натиҷабахш дорем. ман аз сатҳи ҳамкориҳо қаноатманд ҳастам, аммо фикр мекунам ки ҳамкориҳоро бояд боз рушд дод. бардошти шумо аз тоҷикистон ҳамчун як кишваре ки дар он кор мекунед чӣ гуна аст? Ja, ich bin jetzt ман хушбахтам ки тӯли як сол ин ҷо ҳастам. муҳимтарин чизи хуби ин кишвар ман фикр мекунам ин мардумаш ҳаст. меҳмоннавозии самимона ва дилчасп будани онҳо аст. як мисол меорам. ҳафтаи гузашта ман дар бозор харид кардам. як бону фурӯшандаи боз тӯҳфаи калоне омода карда ба ман ҳадия намуд ки маънои хушомадедро дошт. чунин ҳолат ки зуд дида мешавад, таъссуроти хубе мегузорад. дар масъалаи сарзаминатон кӯҳҳои сарбаланди шумо маро мафтун мекунанд. чанде пеш дар Искандаркул будам. пиёдагардӣ кардам ки табиати афсонавӣ дорад ва ман хеле шукр мегӯям ки ҳамаи онҳоро дорам. албатта вақте шумо пиёдагардӣ мекунед ва хаста мешавед, бармегардед болои як тапчани тоҷикӣ нишаста обҷав менӯшед. ҳаловати нотакрор дорад. ман аз ин бисёр хурсанд ҳастам. ташаккури зиёд. суҳбати мо буд бо сафири олмон дар тоҷикистон. хушомадед ба студияи Радиои Озодӣ.